салом, як хабар. Тоҷикистон дар пайнорасоӣ ва маҳдудияти шадиди барқ ба сокинон аз Ӯзбекистон барқ мегирад. Аз вазорати энергетика ва захираҳои об аз Якплюс хабар доданд, ки ҳоло аз кишвари ҳамсоя дар як шабона рӯз 2 миллион киловатт-соат барқ харидорӣ мегардад. Дар сурати пайдо шудани имконият, интиқоли барқ бештар мегардад. ҳамчунин бо Қазоқистон ва Туркманистон барои интиқоли барқ ба Тоҷикистон дар сатҳи вазорат тавофуқ ҳосил шудааст ва ҳоло корҳои техникӣ идома доранд. дар баробари ин аз вазорати энергетика хабар доданд, ки боронҳои рӯзҳои охир ҳам ба афзоиши истеҳсоли барқ ва коҳиши шиддати маҳдудияти интиқоли барқ ба сокинон мусоидат кардааст. аммо маҳдудияти барқ кай бекор мешавад, то ҳол мушаххас нест. шикояти сокинон аз бебарқӣ ҳамоно идома дорад. аз зедмабай миллионро гирбурди асосии 1 миллион сомонӣ ҳар моҳ то 20 000 сомонӣ бурд мешавад. бо 3,5 сомонӣ айди рамзро бихар ва иштирокчии бозӣ бурднок шав. зедмобайл аз 100 то миллион як қадам роҳ аст. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.